сархати муҳимтарин хабарҳо. Дар Русия нархи ягонаи имтиҳони муҳоҷирон ҷорӣ мешавад. духтари эронӣ дар эътироз ба тафтиши мақомот нимбаҳрана шуд. ва буҷаи нави созмони ҳамкориҳои Шонҳой саҳми Тоҷикистон чӣ қадар аст? дуруд бинандаҳои азиз, барномаи навиди бомдодиро бо хабарҳо аз Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи радиои Озодӣ дар душанбе тақдим мекунем. имрӯз 4 ноябр аст. вазорати илму таҳсилоти олии Русия пешниҳод кардааст, ки барои қабули имтиҳони забони русӣ аз муҳоҷирон нархи ягона ҷорӣ карда мешавад. Парламентская газета нашрияи Думаи давлатии Русия мегӯяд, ин хабар рӯзи 1 ноябр дар портали санадҳои меъёрӣ нашр шудааст. бино ба ин пешниҳод барои супурдани имтиҳони забони русӣ аз хориҷиҳо бо ҳадафи гирифтани шаҳрвандии Русия 2950 рубл талаб мешавад. таъини айни ҳамин нарх барои супурдани имтиҳони таърихи Русия ва асосҳои қонунгузории ин кишвар ҳам пешниҳод шудааст. имтиҳони забон, таърих ва қонунҳои Русия барои иҷозаи зисти муваққатӣ 5900 рубл мешавад. барои иҷозаи кор ё гирифтани патенти кор 3800 рубл барои як имтиҳон таъин шудааст. бар асоси қарорҳои ахири Думаи давлатии Русия қабули имтиҳон аз муҳоҷирон ба миёнравҳо ё ширкатҳои алоҳида манъ карда шудааст. акнун дар ҳар як минтақаи Русия як донишгоҳ вазифадор мешавад, ки аз муҳоҷирон имтиҳон гирад. ҳукумати Тоҷикистон санади нав дар бораи буҷаи созмони ҳамкориҳои Шонҳойро тасвиб кардааст. радиои Озодӣ 3 ноябр бо он шинос шуд. нисфи ин буҷаро Русия, Чин ва Қазоқистон пардохт мекунанд. ҳаҷми умумии буҷаи созмон маълум нест. дар санаде ки ба дасти радиои Озодӣ расид, саҳми 10 кишвари узв дар иҷрои буҷаи ин созмон чунин тақсим шудааст. беларус 5,8%, ҳиндустон 5,9%, эрон 5,8%, қазоқистон 15,2%, чин 17,6%, қирғизистон 7,6%, покистон 5,9%, русия 7,6%, тоҷикистон 6%, ӯзбекистон 12,6%. намояндагони Русия гуфта буданд, ки бо сабаби таҳримҳои ғарб Москав дар пардохти самаш дар буҷаи созмони ҳамкории Шонҳой ба мушкилӣ рӯбарӯ шудааст. ин иттиҳодия як созмони иқтисодӣ, дифоӣ ва амниятӣ аст, ки дар моҳи июни соли 2001 дар Шонҳои Чин таъсис шуд ва дар ҳоли ҳозир 10 узв дорад. баъд аз бозгашти Толибон ба қудрат дар Афғонистон, намояндагони Кобул ба ҷаласаҳои ин созмон даъват намешаванд. дар шаҳри Хуҷанд ба муносибати 60-умин зодрӯзи шоири шинохтаи тоҷик Фарзона маҳфили илмию адабӣ баргузор шуд. ширкаткунандагони он талош карданд, ки ҷойгоҳи ин симои маъруфро дар адабиёти имрӯзаи тоҷик муайян кунанд. дар рӯзи зодрӯзи шоир ҳамкорамон Фарзон Муҳаммадӣ бо ӯ суҳбате анҷом дод, ки порчаи аз онро ҳамроҳ мебинем. дуруд бинандагони азиз, ин лаҳза мо дар суҳбати шоире қарор дорем, ки ҳарчанд худаш дар фасли тирамоҳ дар айёми баргрезӣ ба дунё омадааст, вале ҳамеша васфи баҳор мекунад ва тараннуми гулу сабзаву сабзишро менамояд. поизи соли 1964 шоири халқии Тоҷикистон устод Фарзона чашм ба олами ҳастӣ кушоданд ва мо дар айёми 60-умин солгарди ҳаёташон қарор дорем ва муаллимаро сароғоз ба ин санаи тақвимии ҳаёташон табрику муборакбод мегӯем ва сароғоз мепурсем, ки ана ҳамин шасти камолот ба шумо то куҷо камол бахшид, ҳам дар фаъолияти эҷодӣ ва ҳам дар рӯзгор. фарзони азиз, тамоми зиндагонии ман мисли наворе буд, ки на танҳо ба чашми худам, балки ба чашми хонандагону иродатмандон ҳам пайдо буд ва онҳо метавонанд қазоват кунанд. дар воқеъ ман дигаргуна мехостам, ки ба ин фасли зиндагӣ биёям ва ин марҳилаи ҳаётамро дуруд гӯям бо кавкабаи солими хонаводагӣ, бо ҳузури инсонҳои азизтарине, ки офтобона ҳаёти маро партав медоданд ва мутаассифона бо шикасту рехт ба ҳамин марҳила расидам ва ҳоло наметавонам сухан аз нусратҳои зиндагиам гӯям, чунки ҳарчи дар чашми мо зоҳиран нусрат менамояд, аслан шояд шикаст бошад, ё ҳарчи бохт менамояд, аслан шояд бахт бошад. яъне миёни бахту бохт муайян намудани сарҳад барои ман басе душвор аст. агар гӯед, ки дар зиндагии ҳунарӣ як кандак
тавфиқ ёфтам, боз ҳам мебинам ки зиндагонии ҳунариам низ басе нокомил аст ва басе вероиш мехоҳад ва полоиш мехоҳад. чӣ ҷои зиндагонии хонаводагӣ ки ин қадр халали бузург ба ҳамин силсилату заҳаб, ба ҳамин силсилаи заррини ҳаёти мо ворид шуд бузургтарин бохт. аз ин хотир дар ҳар сурат бо шукргузорӣ аз ҳузури азизоне ки ҳанӯз фурсати будан доранд дар хонаводаи мо ва азизоне ки ман ба зиндагонии рӯҳонии худам ворид намудаам, мисли шумо ва мисли чандин ҷавонҳои дигаре ки ба будани ман ниёз доранд, хиёл мекунам ки бо шукр ва сабр идомаи зиндагиро бояд пайванд. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه‌ترین اخبار، گزارش‌های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. یک دانشجو دختر در ایران در اعتراض بر رفتار مقامات لباسش را کشیده با تنی نیمبرانه در صحنه دانشگاه گشت. نیروهای سپاه پاسداران این دختر را بازداشت کردند و سرنوشت بعدی او ناروشن است. حادثه 2 نوامبر در دانشگاه علوم و تحقیق شهر تهران رخ داده است. با نوشته رادیوی فردا بخش فارسی رادیوی آزادی، این دختر در اعتراض به اذیت یک نیروی بسیجی دست به چنین کار زده است. به قول منبع نمایندگان سپاه این دختر را با دلیل بدحجابی عذاب دادند، اما نمایندگان دانشگاه گفتند این رفتار دانشجو اعتراض نبود، بلکه وضع روانی او خوب نیست. مای سانتو، گزارشگر ویژه سازمان ملل در امور حقوق بشر در ایران گفته است موضوع بازداشت این دانشجو را پیگیری دارد. عفو بین الملل خواستار آزادی این دختر شد. در ایران از سال 1981 قانون حجاب حتمی برای دختران از 9 ساله بالا عمل می‌کند. از 101 گروگان اسرائیلی که در دست نیروهای حماس در نوار غزه هستند، تنها 51 نفر آنها زنده ماندند. در این باره پایگاه اسرائیل هیام با تکیه به چند منبع خبر داده است. قبلا مقامات اسرائیل درباره مرگ 37 گروگان خبر داده بودند. اسرائیل هیام معلومات درباره مرگ اسیران را از مقامات استخباراتی به دست آورده است. مقامات اسرائیل شماره گروگان‌های زنده مانده را کمتر می‌گویند. یک قسمی اسیران سال گذشته در جریان مذاکرات آزاد شده بودند. روز 7 اکتبر سال گذشته گروه فلسطینی حماس که آمریکا و اروپا آن را تروریستی می‌دانند و اتحاد اروپا تنها جنای حربی‌اش را چنین می‌شمارد، به اسرائیل حمله کرد و 1200 نفر را کشت و حدود 240 تن دیگر را اسیر گرفتند. در پی آن اسرائیل به غزه یورش برد و دوام بیش از یک سال جنگ تقریبا همه زیرساختارهای آن را کاملا از بین برد. این جنگ که تاکنون ادامه دارد باعث به هلاکت بیش از 14000 فلسطینی شده است که اکثر آنها زنان و کودکان بودند. رهایی گروگان‌ها از شرط‌های اساسی مذاکرات برای آتش‌بس در نوار غزه است. دادگاه تاجیکستان در 9 ماه سال روان برای رعایت نکردن قانون تنظیم و جشن مراسم ساکنان کشور را قریب 8 میلیون سومانی جریمه کردند. در این باره خبرگزاری دولتی خاور گزارش داده است. مقامات میگویند ویران کردن مقررات قانونی تنظیم در کشور نظر به سال گذشته 642 حالت بیشتر شده است. طبق اصلاح‌های نو به کدکس حقوق ویرانکنی مأموری که روز 22 ایون نشر شد، برای نقض قانون تنظیم از 8640 سومانی تا 216000 سومانی معادل $20000 جریمه پیش بینی شده است. تبلیغگران حکومت آن را قانون ملی می‌نامند چون از نظر آنها در تجربه حقوقی کشورهای دیگر نمونه ندارد. مخالفان تنقید می‌کنند که حکومت با واسطه این قانون به زندگی جیب و از نامناسب گرفته تا به مساحت دسترخوان و گروچوب آنها دخالت کرد. بخش یک روزی تاریخ را همکارانمان آماده کردند که تحولات مهمترین تاریخ را در روز 4 نوامبر فرا می‌گیرد. 4 ноябри соли 1938 дар қаламравҳои ҷанубу шарқи тоҷикистон дар масоҳати наздики 50000 гектар замин мамнӯъгоҳи бешаи палангон таъсис шуд ки зери ҳимояи давлат гузашт. бешаи палангон пеш аз ҳама бо ҳадафи ҳифзу парвариши бешаву туғайзорҳо
кӯл ва олами набототу ҷонварони он ба вуҷуд омад. вале исми ин парки калони табиӣ пеш аз ҳама ба хотири даррандаи нодираш паланги туронӣ номгузорӣ шудааст ки солҳои 1950 дар ин ҷоҳо дида шудааст. 3 ноябри соли 1998 собиқ фармондеҳи фронти халқӣ ва полковники ошӯбгар Маҳмуд Худойбердиев аз марзҳои шимоли Тоҷикистон гузашта шаҳрҳои Хуҷанду Чкаловск, Қайроқуму Уротепа ва шоҳроҳу фурудгоҳҳо ва истгоҳҳои муҳими роҳи оҳан то Ағбаи Анзобро таҳти назорати худ даровард. алайҳи Маҳмуд ва ҷангиёнаш нахустин бор нерӯҳои давлат ва иттиҳоди нерӯҳои оппозитсион ҳамроҳ амал карда баъди 3 рӯз ӯро аз хоки Тоҷикистон берун карданд. Тоҷикистон ангушти иттиҳомро ба сӯи Узбекистон баланд кард, вале ҳукумати Ислом Каримов инро ҳамеша рад кардааст. 4 ноябри соли 2016 дар Тоҷикистон маркази ягонаи коммутатсионӣ ба кор шурӯъ кард ки идеяи баҳсбарангези раиси хадамоти алоқа ва қудои президент Бек Сабурро амалӣ намуд. кори ин марказ дар танзими соҳаи мухобирот яъне интернету алоқаи мобил буда озодиҳои пешини ширкатҳои ироакунандаи интернетро аз байн бурд. баъди ин суръат ва сифати интернет дар Тоҷикистон осеб дид, душанбе мавриди интиқоди ҳомиёни озодии баён қарор гирифт ва арзиши хадамоти интернетӣ барои аҳолӣ якбора боло рафт. субҳ имрӯз Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши асъори хориҷиро дар баробари сомонӣ чунин муқаррар кардааст, ки он метавонад аз бонкҳои тиҷоратӣ фарқ кунад. бинандагони азиз, муҳлати ҷудошуда барои барномаи навид ба анҷом расид. хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи радиои озодӣ бо нишони озодӣ.орг ва озодимобӣ пайдо кунед. худо нигаҳдоратон.